салом алейкум, хуш омадед ба канали ҳуқуқшинос Ширин Ибронова. рӯзҳои охир зиёд инсонҳо савол медиҳанд ки ба канали ман ворид шуда наметавонанд. онҳо мехоҳанд ки ба канали ман обуна шаванд, подписчик шаванд ва аз видеоҳои ман истифода баранд, аммо онҳо ворид шуда наметавонанд. ман ҳаминро мегӯям ки як бор аккаунти худро дар Google яъне тафтиш баред. мумкин ки аз сари нав аккаунт мекушоед, ё инро ман аниқ ба шумо гуфта наметавонам. як бор бинед ҳамо аккаунтҳои худро. ғайри ин нафароне ки дар ҳамин канали ман агар подписчик ҳастед ё ки подписат кардагӣ бошед, шумо дар ҳамин саҳифаи ман ки дар омадед видеоҳои манро пурра дида метавонед. нафароне ки обуна нестед, шумо видеоҳои манро пурра дида наметавонед. барои ҳамин чӣ кор кардан лозим? дар ҳамин саҳифаи ман ки агар мабодо дар омадед, шумо гуфтед ки видеои ман лозим, ман ҳамин видеои манро зерк кардед, ҳама видеои ман пурра аз ҳамин канали худам мебароям, алараш аз дигар видеоҳо намебароям. мана бинед видеои мана рӯзҳои охир ман барои Русия омадан осон шуд. мана дар асоси ҳамин ҳуҷҷат киҳо омада метавонанд ва ба воситаи кадом мақомотҳо омада метавонанд. ва мана видеои ман дар борае ки зиёд нафарон омадан дар аэропортҳо, ҳамин мақомот яъне ки пограничная служба онҳоро иҷозат надод ба Русия дароянд. иҷозати ана ин мақомот лозим аст. ман зиёд видеоҳоям дар бораи омадан ба Русия ва ҳуҷҷатгузорӣ аст. инаш дар бораи масалан мақомоти прокуратураи Русия ҳаст ва зиёд нафарон савол доданд. инаш дар бораи МВД Русия аст ки зиёд муҳоҷирон кори шумо дар МВД меғалтад ва нафароне ки депортация шудан айни ҳол дар Русия зиндагонӣ доранд. мана мақомоти судии Русияро пурра дар ин видеоам нишон додам. шумо метавонед ки ба воситаи ягон юрист адвокат муроҷиат кунед ва қарори ҳамон судҳои пешинаро метавонед бекор кунед. ва ғайри ин видеоҳои ман пурра бинед. ана инаш вазорати адлияи Федератсияи Русия аст ки ин вазорат Министерствои юститсия ин бисёртар яъне ки нафароне ки суд шуданд дар Русия ва зиёд масъалаҳоро ин вазорат мебинад. масъалаи ЗАГС, масъалаи нафарони суд шуданд ва айни ҳол аз Русия рафтаанд, аммо ҳамсарони онҳо дар Русия зиндагӣ доранд, онҳо омада наметавонанд ва ба воситаи ҳамин вазорат метавонанд ки аризаи хатӣ гирифта баъдан ба суд муроҷиат кунанд. мана инҷа бинед дар бораи депортатсия мана видео мондам. дар бораи мана муҳоҷирони Москва ва Московский област мана пурра видео кардам, метавонанд бинанд. ва инҷо дар бораи фармонҳои президенти Русия аст, оиди муҳоҷирон аст бидед. ва ғайри ин дар бораи мана кӯдакони хурдсолро аз граница гузарондан ман видео кардам дар асоси қонун. мана инҷа дар бораи вазорати корҳои хориҷаи Тоҷикистон ман видео кардам, марҳамат бинед. ва ғайри ин мана боз дар бораи баъзе мақомотҳои шӯъбаҳои МВД масалан Россия ман видео кардам, марҳамат бинед. инаш дар бораи кушодани почтаи электронӣ зиёд инсонҳо мегӯянд мо почтаи электронӣ надорем. ҳамин видеои манро бинед, пурра мефаҳмед ва ёд мегиред. инаш дар бораи масалан бинед регистратсия кардан, инаш дар бораи мана гражданини Федератсияи Русия гирифтан. мана ҳамин видеоро пурра бинед, мефаҳмед. инаш васиятнома, инаш хати вафот, инаш мерос. бисёр видеои ман дар асоси қонунам, дар асоси мана ин навигариҳо барои муҳоҷирон. мана бинед ана дар судҳо иштирок кардем, онҳоро баъзе видеои ман монданд. хоҳед тамошо кунед, нахоҳед ихтиёри шумо. ина мана ин видео дар бораи переселенс аз дигар давлатҳо ба Русия меоянд ва тезтар шаҳрванди Русия мешаванд. ин видео дар бораи он аст. мана ҳуҷҷатҳо барои квота ва бисёр видеоҳоро бинед. мана инаш барои регистратсияи қалбакӣ аз видео дар асоси қонун аст. бинед масалан мабодо инаш мана бинед ки дар бораи студентоне ки дар Русия мехоҳанд айни ҳол мехоҳанд ки гражданини Россия шаванд. ин видео дар бораи онҳо аст. дар бораи РВП мана бинед, дар бораи квота мана бинед, дар бораи РВП, дар бораи семья нафароне ки зан ё шавҳаршон шаҳрванди Русиян, онҳо дар Тоҷикистон мондаанд. оиди саволҳо мана инҷа видео кардам. ва бинед ки зиёд барои ҳуҷҷатҳоан инҷа дар бораи мана мақомоти полиси Русия ки яъне шуморо боздошт кунад, чӣ ҳуқуқҳо доред. ва мана ин дар бораи бинед ФМСи Русия, яъне ин дар бораи граница мана пурра дар асоси қонун видео кардам, марҳамат бинед. дар бораи границаи ҳамин Русияу
яъне ки аз тоҷикистону узбекистон меомадагиҳо инаш мана дар бораи бинед ариза навиштани ариза супоридани аризаҳо зиёд инсонҳо ҳатто мепурсанд ки аризаро чӣ гуна ба куҷо нависанд. барои ҳаваи ман видео кардам ки маҳз бубинанд ва истифода баранд. ва мана инаш дар бораи боз гражданства мана ин видео дар бораи гражданства ирфе яъне ки шаҳрвандии Русия мана ва ғайри ин мана боз видеоҳои зиёд ҳастанд метавонед ёбеду истифода баред. дар бораи тамоми намуди ҳуҷҷатгузорӣ дар ин видеоҳо гуфта шудааст. мана навигарӣ ба навистани аризаи РВП инам навигарӣ аст, метавонед ки бинед. мана дар бораи вид на жительство дидед, мана дар бораи отказ вид на жительство, мана дар бораи укази 392 президент. ҳамино ҳамаш дар асоси қонун ҳастанд, аз рӯи қонунҳо гуфта шуданд. ФМС мана дар бораи гражданствои Российской Федерации мана ҳамаш мана инашам дар бораи гражданство аст. ҳамаи ҳамино дар асоси қонунанд ва дар асоси ҳуҷҷатҳоам баромад кардаем. марҳамат ёбед каналро, обуна шавед, хоҳед яъне подписчик шавед. бисёр видеоҳои ман автоматически ба шумо мераванд ва метавонед ки худатон даромада бемалол видеоҳои маро дида яъне ки истифода баред. саломат бошед, дар амони худованд бошед. видеоро ки дидед ба дигарон фиристонед, лайк гузоред то ки видеоҳо ба дигарон раванд, дигарон низ истифода баранд. ба саволҳои шумо мана ҳамин ҷавоб ки шумо намедонед ки дар канали ман чӣ хел видео аст ва намеёбед дар бораи РВП вид на жительство гражданство ба шумо нишон додам. марҳамат ёбед, истифода баред, ба дигарон фиристонед. дар амони худованд бошед.